Бародаро, салому алейкум, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, лайк зентон, подписаться фаромӯш накунтон. Бародаро, ҳамин акко манда пресси алаф ани янтоқ ҳисоби хошоки гов ҳай. Бародаро, одо харидори аниқ боштон, мана экранада номери телефон ҳай, телефон кунтон, нархаш арзон. Бародаро, мана телефон кунтон, худашон ки савдо карда мегиритон. Бениҳоят бисёр чӣ хел хоҳитон ҳай. Мана пресси дидостон, бениҳоят хушрӯ. Харидори аниқ боштон, бародаро, телефон кунтон. Барои дастгириётон як ҷаҳон ташаккур, миннатдор. Адрес: ошхонаи Кӯлкан, пеши ҷамоат будааст. Номашон, ба фикрам, Бахтиёрҷон. Номери телефоншон, дута номери телефоншон мондагӣ, телефон мекунтон, қатишон гап мезанитон, мана савдо кунем, мегиртон. Бародаро, барои дастгирӣ як ҷаҳон ташаккур. Худо нигаҳбонатон бошад. Якти лайку подписаться фаромӯш накунтон. Миннатдор.